ба диққати хоҳарон, модарон ва занҳои хонашин расонида мешавад, ки командаи бо унвони либостибӣ дар компанияи Фаберлик ба дастовардҳои беҳтарин расидаанд ва барои шумо ҳамкориро пешниҳод мекунанд. марҳамат, бо ин рақамҳо занг занед ва барои ояндаи худ замина гузоред. дар компанияи Фаберлик кор бениҳоят осон аст ва вақти худро беҳуда нагузаронед, зеро ки дар ин компания бисёр аз занҳои тоҷик муваффақ шудаанд. вақт ин бизнеси вақт аст. вақти худро беҳуда нагузаронед. марҳамат, ба ин рақамҳо занг занед ва маълумоти пурра гиред. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо тройко платиёи тройка нишон медиҳем. ин ҳам курта, ҳам болупӯш, ҳам брукшкатия. нархаш 200 сомон. ина чихеле ки шумо дар экран дидистед. ё абманка меган, ҳам абманка. болошда гирбишини сингапурай. гирбишини сингапур якум сортшай. ина тажда паплини белмандукати платия духтагиай. ин аҷибутай. ҳам брукшкати тройка меган. юра нархаш 200 сомон. қа як 8 расветкаш пака ҳастай. ин барои духтаракои тозапӯшай. 8 расветка пака ҳаст. ай размери чанд сар мешава? ина ҳози шуморо размерша ҳози гап мезанем. ё ай размери 48 то 52 метонем ки омада занг бизанед. ин навор ай шашум дарвозаи бозори 12 дарвоза, 11 дарвоза, шашум рият сари раҳдай дукон. марҳамат, омада харидорӣ кунед. 12 дарвоза, шашум рият. ина ёш бо сияҳаш. ина бинед чихеле ки абманка гуфтам. платияи тааш айчиай, паплини белмандо, болош сингапур. марҳамат, бинед маъқулотона кадоми шумода маъқул мешавад. инаи чизе ки шумо дидесен абая меган. абаяи сафедаи кабутай ҳар хел. нархши 150 сомон. инаи платиёе ки шумо дидестен нархшон 150 сомон. размерошон сар мешава ай 48 то 58. аги маъқултона мегирем. иҷа ҳастай турецкиё ҳастай. инаҷа ҳастай бо нархи наё бо нисбатан ай дигар ҷо бо арзонтарай 350 сомон. шумода бо вақте ки номи канали Либос ТВ гап мезанед бо арзонтар карда метаванд. иҷада ҳози бо платиёи паплини гилмайда, паплини доинги гилмайда. нархи ё 150 сомонӣ. размершон ай 46 сар мешавад то 52. жалки ами камтар калонтараш нест. то 52 ҳастай. и як 10 расветка дора. 10 расветкаш пака ҳастай. як бор дига ҷоша шумода хотиррасон мекунам. 11 дарвоза медроен, тарафи дисти рост мегарден, якам одам, якам духтарак. амиро савдо кадистай. намарҳамат. ё зуриш дар чиян 150 сомонай. баъд баршам хеле калонай. хеле калон духтагиай. балшмерка. ноз чихеле ки на остиношам аҷибай. ина нигоҳ кунед чанд ха калонай. 150 сом. паплини белмандо. ана чизе ки шумо мебинен и размери бирюзови дора, кабуд дора, зард дора, ҳар хел дора. нархи ё 350 сомон. нигинош аҷибутай бо остиношам модаш аҷибут кадагиай. ами размер ами чи хадавоиш, ами цвет хадавоиш набад. ина марҳамат ҳози омадагиай. шумо метавонед ки омада инҷа харидорӣ кунед. размери ё ҳаст ай 46 сар мешава то размери 58 60 ҳам хелиро мешава. айнаи чизе ки шумо дидестен ё платиёҳои белмандоан ай 48 то 58 размера дорам. инро чихел нишон додем. ё 350 сомон.